қатли 4 писари хурдсол аз сӯи модарашон дар Хатлон. Як модари 30 сола дар вилояти Хатлони кишвар бо бераҳмии махсусе 4 писари ноболиғи худро ба қатл расонидааст. Дар ин бора Спутник Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. Назокатхон Тоироваи як модари 30 солаи зодаи ноҳияи кӯшониёни вилояти Хатлон 4 писари аз 1 то 9 солаи худро ба таври буғӣ кардан куштааст. Бинобар иттилои манбаи Спутник Тоҷикистон аз ноҳияи кӯшониён ҳодисаи даҳшатбор соатҳои 17 сар задааст. Зан 4 писари ноболиғаш ки 1, 6, 8, 9 сола буданд бо як бераҳмӣ ба таври буғӣ кардан куштааст. Пас аз куштани фарзандон худаш ба мақомот омада хабар дод ки ба чунин кор даст дааст, мегӯяд манба. Гуфта мешавад ҳоло нисбати гумонбаршуда бо дастрасии моддаи 104 қисми 2 бандҳои А, Б ва Е кодекси ҷиноӣ А 2 шахс ё бештар аз он, В баръало ноболиғ ё шахсе ки дар ҳолати оҷизӣ қарор доштани ӯ барои гунаҳкор аён аст ва ё бо бераҳмии махсус парвандаи ҷиноӣ боз шуда таҳқиқот идома дорад. Як манбаи дигар низ аз Кумитаи занони ноҳияи кӯшониён ба Спутник Тоҷикистон изҳор доштанд ки ҳодисаи мудҳиш дар ҷамоати ориони ноҳия рух додааст. Ин манба гуфт бо наздикон ва хишовандони Назокатхон Тоирова мулоқот карданд. Мо бо наздикон ва ҳамсояҳои ӯ суҳбат кардем. Гуфтанд ки ягон масъалаҳои оилавӣ надоштанд. Ин хонавода қаблан дар Бухтар зиндагӣ мекарданд ва тӯли 3-4 моҳ аст ки ба минтақаи мо омаданд. Манба гуфт модар ҳамчун бемории рӯҳӣ дар қайди табибон қарор доштааст. Ба гуфтаи ӯ ин зан бемории рӯҳӣ дошт ва ҳоло дар боздоштгоҳ қарор дорад.